салому алайкум дӯстони азиз, ба канали мо хуш омадед ва мо беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. шумо бошед моро бо лайку комментариҳои худ дастгирӣ намоед. дӯстон, моҳи шарифи рамазон наздик омада истодааст ва бисёри мо дар ин моҳи муборак либосеро мехоҳем ба бар кунем ки форам ва кушоднишин бошад. акнун мо инро ба назар гирифта либоси истеҳсоли Кавказро бо номи Навил бароятон пешниҳод мекунем ки 100% таркибаш пахтаи табиӣ мебошад. размер аз М сар шуда то 6XL-ро дар бар мегирад. дастсафка на танҳо ба худи Русия, инчунин ба Тоҷикистон низ дорем ки шумо метавонед ба падарони худ туҳфа фармоиш диҳед ва мо бурда мерасонем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран буда нависед. размкори шинохтаи доғистонӣ Запид Магомедшарипов ин лаҳзаҳо меҳмони Душанбе аст. дирӯз ӯ бо размкори мо Нурулло Алиев меҳмони фахрии чемпионати Тоҷикистон оид ба гушнинги Озод буданд ва ба шаҳри таърихии Тоҷикистон ба тамошо даромаданд. мо Забитро ба Тоҷикистони офтобрӯя хушомадед мегӯем. бояд гуфт ки Забит собиқ чемпиони UFC буда карияи худро ба анҷом расонидааст. дирӯз варзишгари тоҷик Фаридун Одилов дар мусобиқаи чемпионати Тоҷикистон оид ба гушнинги Озод иштирок намуда ҳамаи ҳарифонро шикаст дода нишони тиллоии чемпионатро ба даст овард. ёдрас мешавем ки Фаридун Одилов ҷанговари лигаи Эсия буда ва аввалин иштирокчии гран-при дар вазни нимвазнӣ гаштааст ва ӯро дар пеш як муҳорибаи ҷиддӣ ва пурмасъулият интизор аст ки дар сурати дастболо шуданаш сазовори ҷоизаи $1 миллион мешавад. мо ба Фаридун муваффақиятро таманно менамоем. ба Ҷон Ҷонсон пешниҳод шуд ки дар мусобиқаи UFC 300 дар кадри асосӣ баромад кунад. ду рӯз пеш Ҷон Ҷонсон аз созмон пешниҳоди расмӣ гирифт ки мусобиқаи ҷашни UFC-ро ки дар 13 апрел дар Лас-Вегас баргузор мешавад роҳбарӣ кунад. дар ин бора қаҳрамони ҳозираи UFC дар вазни вазнин ки аз ҷароҳат барқарор мешавад дар мусоҳиба ба Самбишин радио хабар дод. ҳоло номи ҳарфи ӯ расман аз ҷониби созмон эълон нашудааст. бояд қайд кард дар айни замон Ҷон Ҷонсон дар Австралия қарор дорад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мудокардаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ хайр.